There goes Haaland. He's on his way again. He's hungry. He's scored. He always does the Lazio. And Sancho has sat one down and scored. And Old Trafford now that's... Story Manchester United imruza video мо ай ҳаминҷо сар мешава. Салому алейкум Old Trafford. Як ду соати дигари қариб то бозия омадем Old Trafford. Manchester United, Manchester City derby. Инҷа мардум хай айқафои тиҷорати худшон саргардонанд. Шарф футболкошоно аёшо. Гуфта намудум чанд рӯз пеш Боби Чарлтон орда буд. Амма инҷа ҳайкалша часпонда будам. Гирча маҳкам кардем. Okay, use that. Гулу гулдаставор аби. Рӯи хотири Боби Чарлтон. Легендаи Манчестер Юнайтед. Чун ҳар вақта омадем магазиношам медурем. Боз мерем нархи навоишам бибинем. Нархи навои футболкоша. Ина 108 фунт формаи Каземиро. Марҳамат. Домашний формаш. Мо мегум 108 фунт. Қариб 1300 сомони тоҷикӣ мешавад. Ина прямо да перед даромади стадион аммо тиҷоратҳои худошона сар кардагиянд. Шарфошон 10-15 то 20 паунта. Ираби. Ё биги мардум ҷамъ шидастиянд. Ина чун ҳар вақта телевизорро интервю гирифтастиянд. Пеши сектори болельщикои Сити як омаданаш барем хеле дод задастиян шер хунда. Я боло кара дрини стадионам дуромадем. Марҳамат. Legendarny Old Trafford. Короче, сектори халдагӣ набинем ҷай. Ина стадион. Ина ҷои мо. Ина пишти мода болельщикои Сити. Ришзе бидоян ҳастанд дели ҳоҷида. Мошоаллоҳ. Тамошо мекунем. Old Trafford United. Судья бар дестай. Пенальти мега, чи мега? Манчестер Сити пенальти додар. Olan bizim. Gol yer ba foyda Manchester City. قسم یکم تمام شد برمیگردم در قسم دیوم. اولم یک نو سیت زدسته.
این همی استادیوناک دا Manchester United قطعی Manchester City باز بکنه لگندرنی Old Trafford تئاتری آرزوها حقیقت газон айда паливат кадесия ин тайёрӣ пеш ай бозӣ не перерифи бозиай не ҷои игроко месан ку мешинан ку запасной игроко намиҷай ин ҷои тренеро интизорем қисми дима риск карда пештарак омадем дар перериф не игрокои United бебуроян қисми дим сар мешавад Come on, United! Come on, United میگن ماونت هزمه درویا نوای ماونت نه رشفورد نه ایگروکای سیتی اومدن Mason Mount. Varane Antonio City en Roma Navay Holland, Phil Foden. Videnu. Ve Taki Kal. How much they are paid if you was yani ina Holland, Rashford, rafting kısmı değil. ina Holland değil gol şaza. Do you know about for the City? Holland dublika bir şaka yapıyoruz. Do you know about for the City? Ay, do who minut? City seyim şaza. Üçka United ama rafta. Sevun oldu for the City. 82 minut. یک штрафной шуд охирон минутам тамом шудагиам охирон штрафа Холланд мезанад ва ҳамин бозӣ тамом мешавад борон борид пайда када борон борид зад Холланд бисёр ба ҳамин тамом Сити 3-0 гузашта ғалаба кард. Худоҳафиз то видеои оянда.